зиндагӣ ҳар чиро бидиҳӣ ба ту бармегардонад. зиндагӣ оинаи аъмоли корҳои нек ва бади туст. агар ишқи бештаре мехоҳӣ, ишқи бештаре бидеҳ. агар меҳрубонии бештар мехоҳӣ, бештар меҳрубон бош. агар эҳтиром ва бузургӣ мехоҳӣ, инро дарк кун ва эҳтиром бигзор. агар мехоҳӣ мардум нисбати ту муаддаб бошанд, адаб дошта бош. зиндагӣ ҳар чиро ки ба ӯ бидиҳӣ ба ту бармегардонад. ба ҳар кас хубӣ кунӣ, дар ҳаққи ту хубӣ хоҳад шуд. ба ҳар касе бадӣ кунӣ, ба ту бадӣ хоҳад омад. зиндагии ту ҳосили як тасодуф нест, балки оинае ҳаст ки инъикоси корҳои худатро ба ту бармегардонад.